Зани дузандак, поликлиника. Ишқ наген, ки дига ишқ мо умеде надорем. Дил наген, пораи гӯштера ки тайси надорем. Уера, сука, ба ханда мегӣ, ки як май зада ба ду, аввал ғам зада ба тай хонат хайма зада ба, дид, ки дар болот резондан, бад бакал дарехта заду туфка да телат кадам, ба туфка да лечить каду. Да имрӯз даст ба дасту пас бо пас мезанем аста. Да чи аҳвол овардим, мо мехоҳ гири қаста. Чӣ гуноҳ кардам пешит, ё бугӯ, ё ки иқрор шам? Фақат мегуфтам: мебахшӣ ту мадаромша. Ма се гуноҳ дорам да пешит: якм, нағз дидам; дуюм, баъди нағзбинӣ хиёнатота дидам; сеюм, номусам набонд, отбой додум а туя. Нахо модарда туфа барам, ма келини ҳуя. И дасто чирки масуми ҳалол меовард, некии ҳалол набудай, насибию ҳаром. Да коре ма кардам нисбата номардӣ нагӯш. Ҳеҷ вақт любой марди ба номус ҷой мада мекади кора.